созандагиҳо ба ифтихори ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар марказу деҳоти шаҳри Ҳисор бо азму иродаи ватандӯстиву хештаншиносии сокинон идома дошта, бо назардошти эҳтиёҷоти аҳолӣ иншооти наву замонавӣ дар тамоми соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. мувофиқи маълумоти оморӣ ба ҳолати 1 июни соли 2025 аз 1809 иншооти таъиноташон гуногун ки дар доираи нақша чорабиниҳо бахшида ба ин санаи фархонда дар шаҳри Ҳисор ба нақша гирифта шудаанд, 1127 банди он иҷро шудааст ки 62.3%-ро ташкил медиҳад. то имрӯз аз ҳисоби иншоотҳои ба истифода дода шуда 519 ҷойи кории нав таъсис дода шудааст. авҷи корҳои сохтмонӣ дар маркази шаҳр бештар ба назар мерасанд ки аксари иншооти бунёдшаванда барои таъмини аҳолӣ бо манзили зист равона шуда. дар баробари ин биноҳои маъмурӣ, марказҳои фарҳангиву фароғатӣ, боғчаҳои кӯдакон, майдончаҳои варзишӣ ва дигар иншооти маишию хизматрасонӣ сохта мешаванд. айни ҳол дар ҳудуди шаҳраки Ҳисор ва Шарора аз ҷониби 36 ширкати сохтмонӣ дар 32 мавзеъ бунёди биноҳои баландошонаи истиқоматӣ ҷараён доранд ки аз 80 қисм иборат мебошанд. сохтмони биноҳои баландошонаи истиқоматӣ бо ҷойгир намудани марказҳои савдою хизматрасонӣ дар ошёнаҳои аввал, майдончаҳои бозии кӯдакон ва ҷой барои истироҳату фароғати сокинон, инчунин таваққуфгоҳҳо барои нақлиёт ба роҳ монда шудааст. сохтмонҳои рафта истодаи маркази шаҳраки Ҳисор дар доираи талаботи нақшаи генералӣ бо тамоми инфрасохтори зарурӣ аз қабили васеъшавии роҳҳо, ҷойи истироҳати калонсолон, бозии кӯдакон, таваққуфгоҳҳои нақлиётӣ, инчунин боғчаҳои кӯдакона амалӣ гашта истодааст. сатҳу сифати корҳои сохтмонӣ доимӣ зери назорати бахши сохтмон ва меъморӣ, инчунин хадамоти назорати давлатии меъмории сохтмонӣ назди кумитаи меъморӣ қарор дода шудааст, ки аз сифати корҳои сохтмонӣ дидан намуда, хулосаҳои зарурӣ ва тавсияҳои минбаъдаро барои иҷрои корҳои сохтмонӣ медиҳанд. иншоот мувофиқ ба талаботи замони муосири шаҳрсозӣ бунёд гардида, дар доираи корҳои сохтмонӣ ороиши намои берунаи биноҳо бо нақшу нигори миллӣ ва ҷойгир намудани шароиту имкониятҳои зист ба аҳолӣ сохта мешаванд. барои анҷом додани корҳои сохтмонӣ дар ин биноҳои баландошона мутахассисони ватанӣ ва коргарони маҳаллӣ ҷалб карда шудаанд. корҳои ободониву созандагӣ ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар деҳоти шаҳр низ ҷараён доранд. қисмати бештари иншоотҳои ба нақша гирифта шуда ба соҳаҳои иҷтимоӣ, аз ҷумла сохтмони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва томактабӣ, марказҳои саломатӣ ва бунгоҳҳои тиббӣ, обтаъминкунӣ, бунёду азнавсозии роҳҳо, кандани чоҳҳои амудӣ, ивази таҷҳизоти барқӣ ва дигар иншооти маишию хизматрасонӣ равона гардида ҷиҳати сифатан ба марҳилаи нав баровардани самтҳои мухталиф ва беҳтар намудани сатҳи зиндагии сокинон пешбинӣ шудааст. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор дар ҳамкорӣ бо сокинону соҳибкорон ҷиҳати бунёди саривақтии иншооти ба нақша гирифта шуда тадбирҳои судманд меандешанд, то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатиро бо дастовардҳои назаррас истиқбол гиранд.